ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Auto TV. ирӯз 23 октябри соли 2023 беҳтарин мошино 5 дона 6 дона Opel Vaz Priora, Mercedes Benz қабул кардем, Toyota Corolla, Daewoo Nexi, Daewoo Lacetti, хулоса навор тенҷ баштагай. фақат лайкора монем бардор азиз, меҳната қадр кунен. хушбахоли ҳам нафарое ки моро мефаҳманд, меҳнатои моро қадр мекунанд, лайкотона бизанен. ба канали мо подписатсия кунен дӯстон азиз. наворои беҳтарин ҳаррӯзай равон кунен. ҳамон нафарое ки мошин харай беҳтарин кунен мешавад. барои реклама муроҷиат кунен. имо WhatsApp дорем. хона, замин, квартира, техника, компания, офис, аппарат, мошина боша. агар умуман чизе бори реклама мо муроҷиат кунен, реклама мекунем. дар комментария нависен шумо дар кадом мошина маъқулай ки писандай. мо аз рӯи комментария навор мекунем. ҳаррӯза бардор азиз. элона тамошо кунед навори беҳтаринай. ба ҳамаи шумо тамошои фароғат. бардор азиз, каналҳои фурӯшӣ дорем. маромад WhatsApp дар муроҷиат кунед. аз 0 то 100,000 подписчик ҳастанд. каналҳое ки сум кор мекунад, пинкод дорад, сабшес ва эфир ва дигарро ҳастанд. бо каналҳое ки бисёр нав кушодагим. хулоса кадом канали маъқулай нависен. агар шумо канал дошта бошед барои фурӯш метавонед мо дар муроҷиат кунед. мо мефурӯшем, шуморо кӯмак мекунем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class соли 1996 барои шумо бардорам. Сасяниш тенҷи бадай дар душанбе 40,000 сом мегам. мо муомила мекунем. бензини газ қатъи кор мекунад. дар кузови седан, мотор 1.6 механика, 1.8 механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони 80%, документ дорад, мотор, коробка ходовой соз. муомила ҳам дорад. Mercedes Benz C-Class харо маромат кунед. ҳамин рақамҳои рӯи экранда 2356 охир шай. занг занед аз номи канали Далел офисиал. шумо дар скидка мекунад азиз. ногуфта намона ки дар ҳамин комментария канали даим мондагем. мо дар ин канали Далел офисиал ҳар рӯза навор карда наметавонем бача азиз. фақат бо дар канали нав мемонем. агар касоне ки ҳар рӯз навори моро тамошо кардан хоҳед, у каналда дорен дар силкаш дар комментария подписатсия кунед, навора тамошо кунед. даим мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. рости як ҳафта буд ки мо навор накардем. Vaz Priora комментария хондем, бачаҳо пешниҳод кардан навистанд. соли 2011 дар Хуросон, дар ноҳияи Хуросонай 30,000 сум мега. бо муомила дорам. зениёш пачка тоза хушрӯакай, дарони мошин тоза, берунаш тоза. камрасҳои фасонака. хулоса дар кузови хечибек мотор 1.7 литр, коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ходовой конкретни. харидори аниқ занг занен, бо муомила мекунем. мега вариантҳои алишира мебинем. хулоса вариант алиши дора бардор азиз. ягон амуди Opel дути боша агар мега ёки хечибек. хулоса алиш мекунем, болои сум метем ёки сумтона мегирем. зависия ай мошинотон мекунад азиз. кузов хечибек 30,000 сум дар ноҳияи Хурусон. шумо ҳам хеле хона доред, мошина, квартира доред, метавонед равон кунед. ранги ҳам бародар чӣ ки мо дар Priora равон кардам, мо қабул кардам, реклама мекунем, мефурӯшем, метавонем шумо равон кунед бародар азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti састани чотка қабул кардем. соли 2005 дар Хуҷандай. ҳолати мошин хубай. ранги Toyota Camry бародар нигоҳ кунед. чӣ хел фасони хушрӯакай. 38,000 сум мега дар Хуҷанд. сӯзишвориш бензини газ ҳардуш кор мекунад. дар кузови седан. мотор 1.6 литри автоматика. дарунаш тоза, сиденёш фасони хушрӯакай. ҳама тарафа қонун қоида. солшам куна нестай. мошин айни ҳол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мега харидори аниқ занг занед, бо арзон мешавад. илтимос кардан ки беҳуда занг мо назанед, нороҳат накунед. ҳам одамое ки конкретни харидор ҳастен занг занед, мо ҳам мардакем, бо муомила мекунем. соли 2005 дар Хуҷанд 38,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин тоза ки хушрӯакай ва тамоми проверка тайёрай. усто қатъи бурем, бисанҷем, бигирен шав. чорум мошини фурӯшида мегзарем дӯстон азиз. Daewoo Nexi солиш 1996. ҳолати хуб 25,000 сомонӣ меган. дар Кони Бодом мошин қарор дорад. дар Кони Бодомай рақамҳои соҳиби мошина 388 1950 барои муроҷиат кардан. сӯзишвориш бензини газай. дар кузови седан, мотор 1.5 литр. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. састани созай хулосам. мотор, коробка ходовой соз, коробка передачи механика, мотор 1.5 литр. маромат кунед Nexi харо
успет кинен, бигирен, рақамоша занг занен. Састаяни мошин созай фикр мекунем ки у қадар қиматам нест аст азиз. даруни мошин тозаки хушрой, мотор, коробка, ходовой соз, документ дорам, балонош 70% хулоса ҳама тарафҳо мошинча созай 25000 сомонӣ мега бо муомила мекунем. мошини фурӯшии панҷум ҳамон нафаре ки Toyota хар ҳастен, Toyota Corolla 10500 сол дар бохтар айни ҳол қарор дорад. нархаш бошад 42500 сомон бо муомила мекунем мегӯяд. бензини холии сӯшурӣ дар кузофи седан, объем мотори 1.3 литр, коробкаш механикай дар ҳолати хубай, бо арзон мешава, алиш мешава. ягон мошини соз боша агар вариантро пешниҳод кунем дӯстон азиз, ё ки ягон Toyota SK боша агар боз хуб мешава. Corolla соли 2005 маромат кунен, касе ки Toyota хар ҳастай 42500 сом меган бо муомила мекунем. краскаш радной сафеди хушрӯ, документ дора, мотор, коробка, ходовой соз, даруни мошин тоза хушрӯй. хулоса фикр мекунем мошина меқа мешава, кам расхода ка хулоса. мегзанем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F солаш 1995 дар ваҳда 35000 сомонӣ нархаш. зӯшӯш бензини газ дар кузофи хеҷибек, мотор 1.6 литр, коробкаш механика. краскаи сия ёк несон азиз. мошини фурӯшии Opel Astra F дар шаҳри Ваҳдат мега қарор дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 1.6 простой. ҳуҷҷатош то 0107 2024 ҳастай хулоса. касе ки мехара рақамош дар рӯи экранай 901 ай мондагем. ҳамуда занг занен. бардор азиз, нашоти мошиномо да занг назанен, ҳамин рақамои соҳибошон занг занен. рости ҳамақа бисёри занг мезананд. ай сабаби ки занг бисёрай мо номерома дар перед мондагем бачаҳо. дар WhatsApp муроҷиат кунен. касе чӣ дарди дорад дар WhatsApp наисен, иншоалло мо 24 соат дар WhatsAppем. мегзарем ба мошини фурӯшии навбатиштон азиз. боз як дона Opel Astra F солаш 1998 қабул кардем. ҳолати хуб 50000 сомонӣ меган. дар душанбе қарор дорад. дарун берун тоза хушрӯй, стелиношам фасонакай. мошин ядаст гаштагия. хулоса ки ами мошинчара хушон ҳай кардагиян без камбуда. дар душанбе солаш 98 бензини газ сӯзишворӣ дар кузофи хечибек каро маромат кунен. объем мотори 1.6 литр, коробка передач механика. мошин ҳолаташ хубай, чашкош варид надорад. тонировка техосмотр 4 моҳа, балоно нав, харидор аниқ занг зана боз муомила мекунем. ҳамиқа маълумот баҳри тамошобинон. 4 моҳ тонировка дорад, 4 моҳ техосмотр дорад. дигар тарафаш пони гуфтиам мардаки бомбада ҳама тарафай. тенҷи бадай касе ки мехара 50000 сомонӣ. мошини фурӯшии навбатӣ боз як дона дига дӯстон азиз. Opel Astra G солаш 1998. рости Opel беҳади бад ирӯза камтар ки нархошон қимат ғалти неки фасонакан ҳамашон. Astra G солаш 1998 дар душанбе 36000 сомонӣ нархаш. ҳамин састаяни сӯшӯш бензини холӣ дар кузофи хечибек, объем мотори 1.4 литр, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, танҳо конкретни харидор боша мега занг занад. беҳуда занг назанен, нороҳат мо накунем. гуфта қайд кардагиян 36000 сомонӣ дори, биёр болои капота парто. мошина документ мекунем, ба оно мегзаронем, мега мегирам мера хулоса. ҳамиқа маълумот равон кардан. боз маълумоти иловагӣ тавассиями рақамиро иркамда худотон метавонен занг зад бигирен. харидори қызиқ бошен агар боз муомила мекунам. ҳамин рақами охириш 8967 барои муроҷиат кардан. мошини фурӯшии навбатистон азиз. Opel Vectra A солаш 1993 дар душанбе 25000 сомонӣ нархаш. зӯшӯш бензини газ дар кузофи универсални. объем мотори 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош то моҳи августи 2024 ҳастай. 10 моҳа. мақсад ки харидори аниқ занг занад.
хоб касе ки мехара бия бигира бара газа бичиқа ҳайка брава ҳамиқа маълумот барои Россия рафтан мошина бояд бифурӯшем, фурӯш намондагем, хоҳишмандем харидори аниқ боша ҳамин мошинхаро метавонед занг занед дар назди мошин муомила мекунем. Нашути нарха навош Opel Vectra A амяка соҳиби ҳамин мошинай. Мақсад ки ҳамқа мо да муроҷиат кардан ки харидори аниқ занг занад Россия меравем фурӯшем ша. мошини фурӯшии ахирон дӯстони азиз Opel Astra H ҳамин мошин дар главни видео буд. рости монда будем соли 2007 дар хуҷанди бостонӣ 49500 сум нархаш. душоиш дизелай дар кузифи хечбек мотор 1.7 литр коробка передачи механика. Вагон мошин вагонай ҳуҷҷати солона балонош пачка мотор коробка ходовой беҳтарин кузуф сарапина надора мотор 1.7 8клапана расход 5 литр дар 100 километр ба дур аз нигоҳ кунед мегӯяд ки 5 литр расход мешавад дар 100 километр. 1.7 литри механикай ба дизел кор мекунад. 49500 сум. боқӣ дар амони худо. навор ҷа ба охир мерасад. ҳамин лайкҳо рамонен.